Assalomu alaykum hamvatanoi aziz, hamvatanoi giromi. мо бисёре мо ба сабабҳои гуногун аз Тоҷикистон баромада рафтагӣ ҳастем. Бисёре мо мусофир шудем. ин сабабаш сарфи назар вай хуб аст, баъд аст мо ин анализ намекунем. Не ки мо бидонем ки ҳамин чи ин факт аст. Ин факт ки ману шумо мисол бисёр халқи мо мусофир аст. вақте ки мо дар мусофирӣ ҳастем, бояд ки ману шумо ду сета чизи нағз фаҳмем. Якумин чизе ки ману шумо фаҳмидан тоем, мусофирӣ ин орзуи ягон кас нест. ватан аз хотир набуроред. чизе ки набошад ватан аз хотир буровардан мумкин нест. дар дигар давлатҳоам ки гардед, илм омӯзед, технология омӯзед. чизое ки давлати мо ба нест, ин сета чи. Якумин чизе ки халқи мо нест, халқи мо ба якдигар фаҳмӣ нест. инҷа ба фаҳмида культураи дигар мардума омӯхта якдигар фаҳмия зиёд кунед. дуюмин чизе ки бояд ки шумо ёд гиред, якдигар қати кор кардан ёд гиред. ин беҳад чизи зарур. якдигар қати кор кардан аҳама чиз зарур аст. аҳама ҳамемрӯза да ҳамемрӯз азобе ки мо дорем акси бемуносибат будан омова. агар мо мегӯем ту кулобӣ, ту лилнобутӣ, ту хуҷандӣ, ту помирӣ мегӯем, ту яғнобӣ и так дале. анамин чизҳо мо халқи мо ба мусофир кардага. дар мусофирем ҳамин чи мо азоб дода истодааст. барои ҳама акун насли наврасиму, насли ояндаиму бояд аин чизҳо дур шавад. ман гумон мекунам ки як 50 сол пеш ҳамин мардум ҳар якташ ҳамон шаҳри худаш, қишлоқи худаш ба зиндагӣ мекард, берун дар буройдаро намекард. мана мисол мардуми исфара боша, исфара зиндагӣ мекард, мардуми айни ба ғончи ба мисол ғарм помир ба бисёр гор рафту омадаш кам буд. шаҳрҳо ба намерафт намеомад. барои ҳамон солҳои 40, солҳои 30 гӯем, солҳои 50, барои ҳамин мардум 5% ҳаваи беруни даромад. характери ҳамон одамо ҳамон хел ограничена мемонд. то есть як маҳкам мемонд. майн тафаккури ҳамон мардум як маҳкам мемонд. барои ҳамон бисёр мегуфтанд ки ту фалонҷо ҳамин маҳалчигӯи ин чизҳо аз фаросати паст будан, аз зеҳни паст доштан мешавад, ақли бузург намешавад. барои ҳамон дар мусофирам бошед, дар ҷое бошед, ба якдигар кор кардан ёд гирифтан дар кор, муносибат кардан ёд гирифтан дар кор. сеюмин чизе ки ман мехостам ки бисёр мардум ёд гирад, технология бурдан дар кор. мо бояд инҷо ба кор кунем дар ин давлатҳои бегона, технология омӯхта, ватани мо ба бисёртар технология бурдан мо дар кор. шумо гӯш накунед гапи мардуме ки мегӯяд ки Тоҷикистон ба ҳеҷ кор кардан намешавад, яке ба ин коро бефоида ҳаст. ин гапо дурӯғ аст. на самом деле ману шумо бояд сар кунем. ман камака кунам, шумо камака кунед. ҳар якамо яктаги хишт монем, агар якта дом обод мешавад мехелне. барои ҳама ҳар як каси мо бояд ки як хубӣ, як некӣ дар ҳамин ватани мо бояд ки кунем. ҳар якти мо муаллим бояд аз ҳисоби муаллимеш, духтур аз ҳисоби духтуреш, инженер аз ҳисоби инженереш. ҳар як каси мо бояд ки як некӣ кунем, як хубӣ кунем. бародари азизам, раҳмати калом ки имрӯз пеш ман ба омадед, имрӯз дарсуно раҳмати калом. вақт гуфтед. шумо гуфтанӣ ҳастед, ман намехел фаҳмидам ки шумо гуфтанӣ ҳастед ки одаме ки дар ватан кор накард дар иҷа кор намекунад. ҳамин хел аст. ҳамон коре ки дар ҳамиҷа карде ҳамин корам мешавад бо дар ватанам кунем. мо ки накунем, дигар мардуми бегона ҳам метавонанд ҳамин корро рафта бикунанд. нигоҳ кунед, аз сабабе ки мо ҳама мо ватан бурмода бурафтем, хитоиҳо омада карда бисёр ҷой гирифта истодиянд. хитоиҳо омада карда гирифта истодиянд бисёр ҷой. аста 10 соли дига мардуми мо наравадага, 20 соли дига наравадага, бовар кунед, ҳозир менавед зиёда аз 8000 компания хитои аст. мумкин даже зиёд шуда бошад. ин гапи ман соли гузашта буд, 8000 чиқа буд. ҳозир боз зиёд шудан мегирад. бове омадан мегирад, мардуми бегуна, туркҳо омада кардан мегиранд, хитоиҳо омада кардан мегиранд. дигаро мо бояд ки инҷо ба кор карда аста худо ватани худо ба омада меҳнат карда ватани мо соҳиб шавем. агар ин корро накунем намешавем. аста хитоиҳо соҳиби ватани мо мешаванд. мо аз ватан берун мешавем. муҳоҷир шуда мебараем. барои ҳама ҳаме мо бояд ки кор карда, меҳнат карда, қабати ҳукуматамо ба истода хизмат кардан дар кор. гапи бегона гӯш накунед бачаҳо. одамое ки ҳар чи мегӯяд шумо аз бефаҳмиша мегӯед ин гапа, аз бақлиша не. одами бақли ин гапа не. ватана дӯст доштан. ягон вақт шумо аз ватан ба хизмат кардан ё падару модар ба хизмат кардан ё илм омӯхтан шумо зарар намекашед. ҳама вақт ватани обод кардаги одам бурд мекунад. барои ҳамон гуҷое ки набошед, сарбуланд бошед, номи миллата баланд бардоред.